дар кори ҷаласа аъзоёни ситод вобаста ба пешгирӣ аз COVID-19 намояндагони ҳифзулсиҳат, раёсати маорифи вилоят, шӯъбаи корбозанон ва оила, сохторҳои қудратӣ, хадамоти минтақавии гумрук, раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилоят, шарикони рушд ва дигар шахсони муттасидӣ иштирок намуданд. нуралӣ додалиев, муовини сардори раёсати тандурустӣ дар вилоят, дар баромадаш оиди дастгириҳои вазорати тандурустӣ ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар ҳамкорӣ бо дигар шарикони рушд дар рӯзҳои панҷшавии COVID-19 ёдоварӣ намуда иброз дошт, ки дар ин давра беш аз 3000 нафар бо нишонаҳои бемории сироятии COVID-19 ба қайд гирифта шуданд, ки бештари онҳо бо хизматрасонӣ бо сифати тиббӣ пуррашифо ёфтанд. хушбахтона давоми моҳи декабр ягон нишонаи гирифторӣ ба ин беморӣ аз ҷониби кормандони соҳаи тиб ба қайд гирифта нашудааст. бо дастгириҳои ҳукумати кишвар ва асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар муассисаҳои профилактикӣ баҳри табобат ва пешгирӣ аз ин беморӣ тамоми чораҳои лозимӣ рӯи кор оварда шуданд. дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд барои дастгирӣ пайдо намудан ба техникаву таҷҳизоти тиббӣ, либоси махсуси корӣ, доруворӣ, ниқоб, дастпӯшак ва дигар таҷҳизот имконияти бештар пайдо гардид. инчунин бобати тартиб додани рӯйхати гурӯҳҳои осебпазир ва кормандони соҳаи тиб ва раёсати маориф ҷиҳати эмгузаронӣ манзури аҳли нишаст карда шуд. назира амирбекзода, муовини раиси вилоят, бобати сари вақт ба гурӯҳҳо тақсим намудани шахсони мутасаддиро ба миён гузошта супориш дод, то ҳарчи зудтар дар қаламрави шаҳру навоҳии вилоят рӯйхатро тартиб диҳанд. аъзоёни ситод супориш гирифтанд, ки ҳисоботи худро дар самти бурдани чорабиниҳо вобаста ба пешгирӣ аз COVID-19 ва дигар тадбирҳои амалӣ хаттӣ ба сардори ситод пешкаш намоянд. дар пешгирӣ аз бемории сироятии COVID-19 саҳми ситоди доимо амалкунанда назаррас буда, минбаъд низ фаъолият дар ин самт пурзур карда шавад, зеро дар аксар минтақаҳои дунё хуруҷи мавҷи дуввуми ин беморӣ сар задааст. аз аҳли нишаст даъват ба амал оварда шуд, ки ба маълумотнокунии аҳолӣ бештар диққат равона намоянд, дар ҷойҳои ҷамъиятӣ ва нақлиёти мусофиркашонӣ варақаҳои иттилоотӣ насб карда шаванд. ба намояндагони васоити ахбори омма оиди манзур намудани таблиғот ва наворҳои видеоӣ, оиди риоя кардани қоидаҳои дурусти гигиенӣ тариқи телевизион супориш дода шуд. нисбати фаъолияти тарабхонаҳо ва дигар марказҳои хизматрасонӣ, ки дар онҳо фосилаи иҷтимоӣ ба инобат гирифта намешавад, эроди ҷиддӣ гирифта шуд. намояндагони дин, танзими анъана ва ҷашну маросим ва мақомоти қудратӣ вазифадор гардиданд, ки дар сурати сар задани чунин амал нисбати масъулон ҷарима таъин карда шавад. дар рафти ҷаласа паҳлӯҳои дигари масъала вобаста ба пурзур кардани чораҳо баҳри пешгирӣ аз хуруҷи бемории сироятии COVID-19 ба миён гузошта шуда, дар ин ҷода ба аъзоёни ситод супоришҳои иловагӣ дода шудаанд.